пайғамбарамон саллаллоҳу алайҳи ва саллам мефармоянд: ҳамон рӯҳи қуддус, яъне ҷабраил, бар сувайдои қалбам, яъне дар маркази қалбам талқин кард. ҳамон рӯҳи қуддус бар маркази қалбам талқин кард, ки ҳеҷ касе ҳаргиз намемирад то ин ки ризқу рӯзии худро ба таври комил хӯрад. оё ин сухан шуморо ором намекунад? мефармоянд: пас дар талаби рӯзии некӯҷой бош, яъне дар талаби ризқу рӯзӣ парҳезгорӣ пеша кун. ҳеҷ касе ҳаргиз намемирад, на ман ва на шумо ва на дигарон ҳаргиз намемирем то ин ки ризқу рӯзии худро ба таври комил хӯрем. пас дар талаби рӯзӣ некӯҷой бошед. балки дар ҳадисе аз пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам омадааст: агар яке аз шумо чӣ гунае ки аз марг мегурезад, аз ризқу рӯзияш низ ҳамин тавр гурезад, боз ҳам рӯзияш ба ӯ мерасад, чӣ гунае ки марг ба ӯ мерасад. ҳатто ки агар аз ризқу рӯзият гурезӣ, боз ҳам он ба ту хоҳад расид, зеро ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала онро барояд навиштааст. вақте Аллоҳ чизеро дар тақдир навишта бошад, чӣ касе онро рад карда метавонад? чӣ касе метавонад амри Аллоҳ субҳанаҳу ва таъаларо рад кунад? аксарияти мо ин чизро шунидаем ва аз ёд кардаем. ҳадиси ибни Масъуд аст. Аллоҳ аз ӯ розӣ бошад. мегӯяд: содиқи мастуғро шунидам, ё ӯ моро ҳадис гуфт. аҳли илм дар бораи содиқулмастуқ мегӯянд ки зеро ки ӯ дар бораи амри ғайбӣ сухан мегӯяд ва ровӣ ба ин васила мехоҳад мардумро огоҳ кунад ки он хабаре ки ба онҳо мерасонад аз тарафи содиқи мастуқ аст, яъне дар он чизе ки мегӯяд содиқ аст ва дар он чизе ки ба сӯи ӯ ваҳй мешавад мастуқ аст. саллаллоҳу алайҳи ва саллам. офариниши ҳар кадоме аз шумо ин гуна аст ки 40 рӯз дар шиками модараш хоҳад буд. сипас дар ҳамон ҷо ба ҳамон муддат ба сурати хуни баста дар меояд. сипас дар ҳамон ҷо ба ҳамон муддаи ба шакли гӯштпора табдил мешавад. сипас Аллоҳ фариштаеро ба сӯяш маъмур мефиристад. сипас дар ӯ рӯҳ медамад ва ба навиштани 4 чиз дастур дода мешавад: навиштани аҷалаш, амалаш, ризқаш ва ин ки саранҷом бадбахт ё хушбахт хоҳад буд. навишта шудааст. ризқи ту навишта шудааст. ҳангоме ки ту дар шиками модарат будӣ, балки қабл аз оне ки ту дар шиками модарат будӣ. ҳамоно Аллоҳ дар саҳиҳайн омадааст ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам мефармоянд: ҳамоно Аллоҳ 50 000 сол пеш аз он ки осмонҳо ва заминро биёфарид, тақдири махлуқотро навиштааст. тақдири ҳамаи махлуқот пеш аз офарида шуданашон ва пеш аз офарида шудани осмонҳо ва замин 50 000 сол пеш навишта шудааст. пас аз чӣ хавотир ҳастӣ? барои чӣ бар ризқу рӯзият метарсӣ? ризқу рӯзият кафолат дода шудааст ва навишта шудааст ва маҳфуз аст. савганд ба он зоте ки маъбуди барҳаққе ба ҷуз ӯ нест, дар ризқи ту дирҳаме афзуда намешавад ва дирҳаме аз он кам карда намешавад. ҳеҷ гоҳ. ҳамааш меояд. аммо ҳамон замон меояд ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала мехоҳад. ин масъала ба заковат, ба ҳунар, ба найранг, ба дурӯғ, ба ришва ва салиқа вобаста нест. не. ба ин чизҳо вобаста нест. касе ки дуздӣ мекунад, ҳамон чизеро мегирад ки барояш навишта шуда буд. агар дуздӣ намекард, боз ҳам меомад. касе ки ришва мегирад, ҳамон чизеро мегирад ки барояш навишта шуда буд. агар ришва намегирифт, боз ҳам ҳамон ризқаш меомад. касе ки фиребкорӣ мекунад, ҳамон чизеро мегирад ки барояш навишта шуда буд. агар фиребкорӣ намекард, боз ҳам ҳамон ризқаш меомад.